Салому алейкум, дӯстон, салому алейкум, бардоро. Ина бобои лангера система мондагӣ. Ина система рафтаиздай. Дуо бошида ҳаққиш. Анхе биқаб телефона. Биқаб. Чӣ будаса? Бобо, созӣ? Дӯстони азиз, ҳамавақт дар ҳаққи бобои лангари дуогӯ бошед. Бечора соатҳои 2-3 шаб мебиёяд, асабош хароб. Иншоалло, ки система омодаистем. То баъди рӯза дар ҳаққи дуогӯ фаромӯш накунед, дуогӯ бошед. Иншоалло, ки бо дар хизмати халқи тоҷикаем. Ҳа, бобош? Иншоалло, агар намурем. Иншоалло, машалло. Маша. Поёни шаб бисёр сафеда. Алҳамдулилло. Ҳоло дамоз соат где-то чанде? Як даҳта гузашта. Соат як даҳ гузаштагӣ. Мо, иншоалло, ки система мондастем. Ҳай, дуоро фаромӯш накунем. Ҳамеша дар амони Худо бошед.